Салом алайкум бародарон, номи ман Ҷурабек ва хушомадем ба канали Чигап. Дар имрӯза видео ман барои шумо тарзи пулкоркунӣ дар интернет бо программаи Globus Mobile нишон медиҳам. Метавонед шумо бо ин программа дар мобайни як моҳ аз $1 то $10-20 пулкор кунед. Пулкоркунӣ бо ин программа о қадар мушкил нестай. Фақат апаушени шумо да мебияд ва шумо метавонед ҳамун рекламая бинед ва закрит кунед. Барои шумо сум метиҳад. Барои регистратсия кардан дар ин сайт ман силкаи ҳамин сайта дар таги видео мемонам ва шумо через ҳамун силка медароед рост ба ҳамин сайт мебинед. Дар инҷа бошад манин ваш эмайл навистагӣ. Ҳаминҷа да эмайли худатон менависед, яъне электрони почти худатон менависед ва начат пахш мекунед. баъде ки начат пахш карден, дар почтаи шумо сообщение мебияд. дар ин сообщение логин ва пароли ҳамин сайта роӣ мекунанд дар шумо iGlobus Intercom мебиёд. баъд шумо логин паролтона скопировать кара мегиред. баъд Play Market дуромада программаи Globus Mobile скачат кара мегиред. баъде ки скачат карда установка карден, открит пахш мекунед. баъд иҷада аз шумо логин ва парол мепурса. логин пароли худтона зада медуроед ба ҳамин программа. вақте дар ин программа дуромаден, шумо ягон кор намекунед. просто дар ин программа меистад ва агар интернети шумо ҳамавақт гирён бошад ба шумо апаушени, яъне реклама мебиёд. шумо рекламая мебинед ва закрит мекунед. тамом. барои ин шумо да сум метиҳад. ҳозир ягон реклама биёд, ман ба шумо нишон метиҳам. бародаро, ва чӣ хеле ки мебинед реклама омад. болои ҳамин есть новая реклама ҳаминда меҷиқем ва креста пахш мекунем, закрит мекунем. барои ҳамин қачи мода сум метиҳад. ҳамин реклама омад. ҳозир мана чӣ хеле ки мебинед ажидаем рекламу навистагӣ. реклама омад, рекламая мебинед, закрит мекунед ва шумо да сум метиҳад. агар хоҳем ки бисёртар сум кор кунед, ман иҷада пригласит друга ҳастай. ҳаминҷа дуромада дӯстони худро даъват мекунед ба ҳамин программа ва шумо да 10% айдаходи ҳамун одамое ки шумо даъват карден ҳамун пул метиҳад. барои сума гирифтан мо медароем финанси ва чӣ хеле ки мебинед ман $1.45 кор карагиюм. метавонед дар карта гирен ё вебмани кэшлог ё номерои телефон. ман дар вебмани кэшлог мегирам. ҳозир ман шоти вебмани ма дар шумо нишон метиҳам. баъде ки вебмани дуромадем, номерои ҳамун кэшлогмона скопировать кара мегирем. бо обратно Globus Mobile дуромада, яъне суми кор кардагимона синимат кара мегирем. барои ин вебмани интихоб мекунем ва номерои кэшлогмона ҳаминҷада мемонем. баъде ки номерои кэшлогмона навистем, окей пахш мекунем. бахшиш бародаро, через программаш сума гирифта нашуд. барои ҳамин через сайташ мегирем. барои сайти ҳамин Globus дуромадан, дар ҳамун почтаи шумо сообщение ки омад ҳамунҷа медуроед актировать ивайт. ҳамина пахш мекунед, рост ба сайти ҳамун медурояд. логин паролтона мезанед. баъде ки логин паролтона заден, дар инҷаям чизе ки дар ҳамун программа нишон метиҳад, дар инҷаям ҳамун хелай, фақат ин сайташ. акун барои сума гирифтан финанси ва баланс интихоб мекунем. чӣ хеле ки мебинед $1.45. чӣ хеле ки гуфтам, ман дар вебмани кэшлог мегирам.
барои ҳамин номерои кашилок ма дар инҷа менависам. ставид ва перевести интихоб мекунам. баъд иҷода проверка мекунем. баъде ки ҳама даниҳо тоғрӣ бошад, продолжит пахш мекунем ва насиб карда бошад баъдои чанд минут суми ваъда кардагишона ба мо мегузаронанд. ва сум ки дар кашилоки ман гузашт, ман видеоя давом метиҳам. ҳозира шуда ман видеоя пауз зада мемонам. бародаро, акнун программаи глобус медароем ва дар инҷа финанси интихоб карда история платёж ва чӣ хеле ки мебинед суми ваъда кардагишона гузарондан. ҳозир медароем вебмани кашилок проверка мекунем. ва чӣ хеле ки мебинед дар вебмани кашилоки ман сум гузаштагӣ $1.45 буд. бо сабшенешам омадагӣ ина бародаро. ва метонен шумоям ҳамахе пул кор кунен. Ман ссилкаи ҳамин сайта дар таги видео мемонам. дароин регистратсия кунен ва пул кор кунен. боқӣ ҳама каса дар паноҳи худо бошен. хайр то видеоҳои оянда.